Додарҷон, наму хоҳар мани ҷай кора, хоҳарат ба ҷои занат бигарда, ки ҳамира ягон кор накардӣ. Ба номи Худо, ин овоз ма олам дил нашта. Агар хоб гу, баниста мерем. Ин овоз Ай, ду чизе ки занака. мекунем. И занака чу банисаш мебарӣ? Не. Не, мақсад мо нагуфтесам да, мақсад экспертиза мекунем, чизе мекунем, мақсад ва баниста нишон метиҳад. Не, Агар бағаз мағаз не. Не, Барои фарқи хоб бағаз шуда. не. А, Вақте ки мисол қатъи ҳамон кас банд мекунем, ва нишон метиҳад. Гуфтесам, агар мана бовар накунед, на баниста меям, мисол нишон метиҳам, фарқ надорад. Хоб шудагӣ нест. Ман қатъи хоб шудагӣ нест. Ман Ба қатъи дар хушгелаш- диван, ман нами кӯдаки, нами худаш буд. Ина ай зиёд чикор кунад дига? Диван чикор мекарди? Чон ке? Ҳо. Кира? Намира. Ҳо, хушбахт. Ҳо, ана. Дига чи? Ягон- Ай зиёд чикор, ҳо, мачакш накар, очат ба ҷои занат бигарда, амира. Не. Очат ба ҷои занат бигард. Мачак? Ҳо. А, мачак, ҳами як бор мачак кардам. Ҳо, ана карда. Ай зиёд дига чӣ хел ҳаёти одам бисӯза? Ай, дига чи хел? Чӣ хел бисӯза дига? Ай, ту хафа Не, нести. оли, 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 номаш намад, одам мегӯяд, даги моди қатъиян бача рафтем, не. Ҷамшед ундоро бача. Намедонам чи. Ай, ҷам анами тараф ай. Я бачаи харубакай, Ҳаму и тарафа. қатъи оли, балки қатъиян Ҳаму, ҳаму. Балки ман менам, олам бача ёфтем. Ҳаму телефон ҳаму дода. Ҳо, ҳамара бидуна алира бифаҳм. Қатъиян вақтҳоро ки рафтем, ки нарафтем, ӯ бача Ҳами телефона ҳаму дода. Аки намедонам ки дага телефона, не ки апа, манам виҷдон дорам, манам Ҳо, ина. ман ҳайвон нестам. Ҳо, ана. Ин одам мегуфт, ки агар мақсад ман шу дорам, Ҳо. ман ин хона вообще намемонам. Ана. Иҷа виноват ин нест. Ман ин гуфта, ки апам, дута апа дорам, не кӯдаки апам, ай апам дар бозор савдо мекунам, Ина. Баъди абетӣ меоям. На, гуфт, ман келани хона. Ман ягон Нав сурата ки надиди да дево. Ман на апаҷон, ай сависмагар вақто ягон суратам надидам апам. Баъд дар ҳуй кендр. Ту чанд кашида буд омадан та Дар байни? ҷо. Туза. Не, ҳамин. Динам омади ами хона? Саид, ягон омадагӣ мо ягон айбан ягон 20 минут гузашт, ҳамин апам омад. Динам омаги буди ами хона, амихе? Динам омада буд. Омади, ту чикор кардӣ? Ман соати 5. Динам, ай ай зиёд чикор кунад дига? Ту омадан берун, ту чикор кардӣ? Духтар гуфтааст, ман шу надорам. Духтари пешу, бачаи безан я ҷошиди. И гуфта, шу надорам. И безан, бачаи безан пешу. Гуфт, ман дар боғ гап намезанам, ман ҳамин ҷиям нагуфт, дан садик метимам, мақсад хона меом, хай, агар биё, ҳамин дар хона Гап гап мезанем. накра, ханой дворай биё, брем онҷа гап занем. Апаҷон, агар рост як аҷаба хито намонем, ки хито намонем. Ман ҳоҷи ман бача бошам, гаҷон, агар ки ман духтар ман на бага, ки алон мегум, дадан брин ин екзана мерава барахаш. Кордорам не, ҳамин мумкин ки рафтем, дар хона ҳеч ка нест, ҳамин хар бага. Нами соли дурӯза бачам хандаму байни узбак. Чанд сол монд рафташ? Чанд соли рона бая бачам шумай Россия Зора. И кора накардем неки. Ман қатъи ҳамин як ҷура, ман қатъи вайш гап задам ба телефон. Ҳамин хан баъд агам бача гуфта, ки э бача, гуфт, на ин духтар, гуфт, дар фотия, гуфт, мақсад телефон накард, я гап назан. Ҳамон бача нахе фаҳму, ман вообще на телефон кардам, на чи удалить кардам. Ози ҳамин духтар мегуфт, ки мақсад ман шу дорам.